чанде пеш дили пурэҳсоси рӯзноманигор, аксбардор, мухбири рӯзномаи шаҳрии Тиррози ҷаҳон, устоди даҳҳо шогирдон Абдуллоҷони Ғанӣ аз тапидан боз монд. Дар маросими видео бо ин шахси хоксор шогирдону ҳамкасбон иштирок намуда ба аҳли пайвандону наздикон изҳори ҳамдардӣ баён намуданд. Дар митинги мотами раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Хуҷанд Мӯъминҷон Орипов, котиби иттифоқи журналистони вилояти Суғд Карим Шариф суханронӣ намуда аз фаъолияти пурсамари устод ҳарф заданд. имрӯз журналистикаи тоҷик ва маорифи вилояти Суғд талафоти калон дод. Абдуллоҷон Ғаниев яке аз обрӯймандтарин журналистони вилояти мо ба ҳисоб мерафтанд. мо аз номи муассиси номери 20 ба номи Раим Ҷалил ҳама ба аҳли оилашон ҳамдардӣ баён карда истода сабри ҷамил мехоҳем. тағои азизам, падари бузургворам, бо онҳо ним аср кор кардам. ҳамаи шумоён барои ҳамдардӣ, барои қаддониҳотон аз номи аҳли оила мо миннатдорӣ баён мекунам. фаъолияти омӯзгории Абдуллоҷони Ғанӣ соли 1954 дар муассисаи 7-солаи ба номи Калинин оғоз гардида, баъдан бо таклифи Кумитаи камсамоли шаҳри Хуҷанд дар мактаби миёнаи рақами 11 идома ёфтааст. Аз соли 1961 ҳамчун омӯзгори фанни технология дар муассисаи таълимии рақами 20 ба таълиму тарбияи насли Наврас машғул буд. Дар баробари кори пуршарафи омӯзгорӣ ба рӯзноманигорӣ ва аксбардорӣ машғул гардида, пайваста мақолаву гузоришҳояш дар нашрияҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ ба нашр мерасиданд. Абдуллоҷони Ғанӣ маҳбубияти зиёде пайдо карда, дар бойгонии устод аксҳо ва мусаввараҳои тарихии зиёд маҳфузанд. меҳнатҳои фидокоронаи устоди арҷманд борҳо бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуда, аҳли маориф бо чунин абармардони соҳаи маориф ифтихор менамоянд. сазовор гаштан ба унвони баланди аълочии маорифи Тоҷикистон нишони меҳнати пурсамари Абдуллоҷони Ғанӣ дар таълиму тарбияи насли Наврас мебошад. баъди маросими видео марҳумро ба хонаи охират гусел намуданд.